салом алейкум ба ҳама халқи ютуб. Мо имрӯз дар бораи як муъҷизаи қуръон бо гап мезанем. Шумо тамошо кунед видеоро то охирша, подписатсия кунед, видеоро класс монед, дар комментария ягон савол боша марамар нависед ва ба шумо тамошои хушхонам. теъдоди аз донишмандон ҷамъ шуданд то ба таҳқиқ дар Қуръони Карим хато ва ё иштибоҳе аз он биёбанд. Пас бисёр ба калимаҳои Қуръон ва матни он диққат андохтанд то ба ин оят расиданд, ки дар муриди ҳазрати Сулаймон аст, ки вақте мурчаи лашкари он ҳазратро мебинад, ба ҳама мурчаҳо мегӯяд, ки паноҳ бигиред, то лашкари Сулаймон шуморо хурд накунад. ҳоло ки аз калимаи арабӣ истифода мекунанд, ки дар инҷо маънояш хурд шудани шиша мебошад. ва пас донишмандон дар ин ишкол гирифтанд, ки чаро дар инҷо хурд шудани шишаро истифода бурданд. баъд як донишманди австралиягӣ таҳқиқ кард, ки дар бадани мурча зиёда аз 75% шиша мебошад ва ба ин кашфи ин муъҷизаи Қуръон ба дини исломро овард ва дини исломро оварданашро дар ҳама саҳифаи интернетӣ паҳн кард.